Ассаламу Алайкум ба ҳама бародаро, ҳама каса як бори дига хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 13 мошини фуруши аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои беҳтарин бо нархҳои дастрас навора бародар то охира тамошо кун. Дастгирии моро фаромӯш накун ва бародарое ки мошини фурушии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар канали мо, марҳамат бародаро ба мо равон кунед. Имо WhatsApp ҳастай ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунен. Зинда ва сарбаланд бошен. фикротон ҳатман дар комментария нависен. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо меброяд бародаро. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза, навора сар мекунем. ҳама каса рафтем. Якам мошини фуруши мо ҳастай Opel Astra F соли барориш 1997 дар кузуфи хетчбек. ранг боша золотисти, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, техас мотор 1 сола дора, танировка ҳастай, камбудӣ надора, фақат мешини ҳай мекунӣ, сроч насум дар кӯрай фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷандай ва нархша боша гуфтесай бародар 42500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 277000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занен. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daevo мошини фуруши аст Hunday Elantra соли барориш 1999 дар кузуфи седан. ранг боша сафедай, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш ҳуҷҷатош навай, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри бохтарай ва нархша боша гуфтесай 10000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 65000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занен. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daevo мошини фуруши аст Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1994 дар кузуфи седан. ранг боша сафедай, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, хадавои ақиб навай гуфтай, ду балони нав дора, акклиматораш навай, камбуди нестай, срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбеай ва нархша боша гуфтесай 32000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 208000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунемша. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. сеюм мошини фуруши аст Opel Astra G соли барориш 1999 дар кузуфи хетчбек. ранг боша серебристи, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора гуфтай, мотор 1.616, ремень бикана ҳечи намешава, намезана гуфтай, кондисионер дора, лук дора, срочна сум дар кӯрай фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтесай 36500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 238000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай камтар арзона мекунемша. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фуруши аст Daevo Leganze соли барориш 1997 дар кузуфи седан. ранг боша сафедай, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, мега соҳибаш 4 балони нав дора, хадавои 100%, моторшам 100%, масъала намехӯра. нав гуфтаги ремонт шудаги мошина, документош 1 сола ҳастай, срочна сум дар кӯрай фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар ноҳияи Исфара қарор дора ва нархша боша гуфтесай бародар 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 104000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунемша. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи бародар дарёфт кунед. панҷум мошини фуруши аст Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1994 дар кузуфи седан. ранг боша сабз, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холиай, коробкаш механика. мошин гуфтай 2 электропакет дора, лук дора, сентр замок, газа умуман дидаги нестай. мошин срочна сум дар кӯрай фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдатай ва нархша боша гуфтесай 31500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 205000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мешава. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. канали Мошин Савдоро бародаро дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мекунем.
мегзарем ба эълони шашум Ford Mondeo соли барориш 2004 сол дар кузуфи седан. ранг бошад сафед, авиомотор бошад дв0, сӯзишворӣ бошад бензин газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, агар соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷандай ва нархша бошад гуфтесай 25000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 163000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай мархамат занг занед, мошин алиширам ҳастай, вариантҳо боша пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳафтум мошини фурушӣ аст Tayota Camry соли барориш 2010 сол дар кузуфи седан. ранг боша сафед, авиомотор боша дв4, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш автомат. мошин гуфтай тозай, монитор, задни камера 100%, кондиционер 100%, ходовойшам 100%, коробкашам 100% гуфтай, мотор 80%, документҳо 1 сола дора. срочна сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтеса 80000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 521000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунед, вариантҳорам дошта бошед, марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳаштум мошини фурушӣ ҳастай ВАЗ 2107 соли барориш 2004 солай дар кузуфи седан. ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин гуфтай мотор карбюратораи газа бензин 100% ҳардуш кор мекунад. акклиматор навай, техосмотр то моҳи майи 2022 ҳастай. тонировка лабғои ақиб дора 1 сола. фарок сенон срочна сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорад бародаро ва нархша боша гуфтеса 15000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 97000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. нӯҳум мошини фурушӣ ҳастай Opel Vectra B соли барориш 1996 дар кузуфи седан. ранг боша кабуд, авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш мотор 1.616, камбудӣ нестай, мошин тозай, задагӣ надора, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 29000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 189000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо савдорам мешавад. барои маълумоти иловагӣ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фурушӣ ҳастай Daevo Nexia соли барориш 1996 дар кузуфи седан. ранг боша сафед, авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфтай ними запчаст ай Opel задагия, сидениёш ай Opel ай гуфтай камбудӣ несай, мошин срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Бохтарай ва нархша боша гуфтесай бародар 15000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 97000 рубл. чӣ хеле ки дар раст мебинед ҳолати мошина салонуш хубай, хушрӯй дар назар. марҳамат бародаро, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 11 Nissan фурушӣ дорем соли барориш 2004 солай дар кузуфи седан. ранг боша серебриси, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ бензинай, коробкаш механика. мошина гуфтай газ евро 4 задагем нав редуктори қимат задам ша гуфтай бензин 100% кор мекуна, акклиматори нав, 4 балони нав, мотор 100%, ходовой боша гуфтай 80%, қисмати электрикиш гуфтай проблема надора. срочна сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 14000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 91000 рубл. краскаш гуфтай камтара камбудӣ дора, ба ҳамин хотир краскаш анқа арзонш кардагем дига арзон намешавад. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа ай худи бародар дарёфт кунед. 12 мошини фурушӣ ҳастай Opel Vectra A соли барориш 1995 дар кузуфи седан. ранг боша сабз, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай гуфтай документош тамом шудагия, камбудӣ нестай,
фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи фархор қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 17,000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 110,000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занен. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. беҳтарин нархш кардаи марҳамат занг занен, мошинаи даст натен. 13 мошини фуруши ҳастад Tayota Karolla. соли барои 2004 сол дар кузуфи седан. ранг боша сафед, объем мотор боша 1.5. сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад гуфта 1 сола ҳуҷҷат дорад. танировка ҳама чиз 100% камбудӣ нестай. лубой проверкада гуфта мошин тайёрай, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри бохтар қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 68,000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 443,000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мекунем ша. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. мисли ҳар вақта раҳмат ки навора то охира тамошо карден. зинда ба сарбаланд бошен. дӯстон дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен, худтона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.